салом алейкум бародарони азиз, ҳамаи шуморо хабардор мекунам ки Муин Ғафуров дар шаҳри Екатеринбург тӯли 20 рӯз ҳамин ҷай. Мудофар ман видеоша пахтам, бисёротон пурсидем ки бародар барои чӣ хабар накарди ки мо барем я зиёрат кунем, бародар омадай, мо бехабар будем. Баъзетон баъд аз чанд моҳ гузашт ҳатто шумо бехабар будем аз видео. Вақти видео тамошо мекунем, баъд мада занг мезанед ёки дар комментария менависем ки бародар ҳамон Муин Ғафуров омаданда як хабар кам. Ҳаматона хабар мекунем бародаро, пагоҳ соати 8:30 яъне 9 ма дар ҳамун залам, дар зали бародари тоҷик Муҳаммадҷон дар Технический, рӯпарӯи магазини Яблоко. марҳамат, метавонед биёед, натавонед наворҳои моро тамошо кунед, падилитса кунед, то ки дигар бародаро бохабар шаванд.